аз синни 3 солагӣ машқа сар кардагем. Соли 1996 якумин бор падарам маро толори варзишӣ оварданд ва записҳо ҳастааст. Ҳамин сол фарзанди калони ман 3 сола шуд. Ваям мо ба толор бировардем, дуо додем ки як фарде шавад ки тамоми Тоҷикистон ифтихор кунад. Ман аз соли синфи 5-ро хатм кардам дар деҳа ба шаҳри Хуҷанд омадам. Ман дар назди акам, дар назди бародари калоним Фаридуншоҳ ба вой расидам. ҳамин мара зада калон карда зада гӯштингир кардагем. Ман кам гӯштӣ меомадам, фақат дар кӯчаҳо ва билярдбозӣ буд, теннисбозӣ буд дар деҳа. Мехост ки ман гӯштингир шавам ва ман ҳамин оҳиста ҳамин чизро дӯст доштам. вақте ки дар берун Тоҷикистон як натиҷа мебарӣ, дар кӯча дар берун мардум туро эътироф мекунанд, мешиносанд, боз ҳам як мотиватсия мегирӣ, бо ҳам ҳамин як хоҳиши зиёд мешавад. аввал худованд, баъд падар ҳамин Фаридуншоҳ акам сабаб шуданд ки ман имрӯз дар ҳамин сатҳ гӯштинг мегирам, шаъну шарафи давлати худ, миллати худро баланд мебардорам. шукри худо, мо варзишгар дар ҳамин ҳам дар кӯча, ҳам дар ҳама ҷо ҳурмату эҳтиром. моро халқи оддӣ дӯст медорад, ҳамин халқи оддӣ эҳтиром мекунад. мо чӣ коре мекунем? Барои ҳамин халқ, барои ватан, барои миллат мекунем. орзу доштам ки дар ҳамин оилаи мо, дар ҳамин шогирдаи падар як кас чемпион, шогирдошон чемпион ҷаҳон шавад. худоро шукр, ман 7 маротиба чемпиони ҷаҳон шудам.